Ёддоштҳои зиёде дорам аз падарҷонам. Он ҳангом хурдсол будам, лекин дар ёдам ҳаст, ки чӣ қадр меҳрубон будам. Ва вақте ки аз кор бармегаштам, мо ҳамин фарзандон бисёр давида ба оғӯшашон мерафтем. Дар утоқи коришон мо ҳамроҳшон ҳамин суруду мусиқӣ менавохтем. Мо кӯдак будем он ҳангом, асбобҳои мусиқии он касро мерасидем, менавохтем. Падарҷонам бисёр хурсанд мешуданд ва мегуфтанд, ки духтаракам бисёр шавқ дорад. Фарзандои ман, умуман ҳамаи мо, маро мегуфтанд, ки ман скрипканавоз мекунам ва ба Ҳинд равон мекунам, то санъати болои ҳиндро биомӯзад. Ва хушбахтона ман ин орзуи падарҷонамро амалӣ гардонда тавонистам. Бо сари баланд ман дар Ҳиндистон таҳсил кардам ва умедворам ва ман ифтихор мекунам, ки фарзанди чунин шахси бузург ҳастам ва кӯшиш мекунам мисли падарҷонам барои ватанам, барои мардум, барои мухлисони азизам хизмат намоям ва сурудҳои навбанав эҷод намоям. Албатта, нақшаҳои зиёд дорам. Иншоалло, ки рӯзҳои наздик сурудҳои нави ман, клипҳои нави ман ба мухлисон расонида мешавад. Умеде ки имрӯз ки падари шумо ёдбуд доштанд, онро шумо ҷашн гирифтед? Албатта, ёдбуди падарҷонам мо аввал ба манзилгоҳи он кас меравем. Баъдан дастаҳои гул гирифта мо фарзандо аввал модарҷонамро тамошо мекунем, чунки ин шахси бузург, ин модари азизу меҳрубонам бисёр саҳми худро гузоштаанд ва албатта мо ҷашн мегирем. Хушбахтона на танҳо зодрӯзи падарҷонам, балки зодрӯзи ҷани меҳрубонамам ҳаст, 21, яъне фарзанди Муҳаммад Рафиҷон, духтарчаш Беназир дар ин рӯз таваллуд шудааст ва мо аз падарамам, аз ҷанчавам дар як рӯз ҷашн мегирем. Ин бисёр хушбахтӣ аст, хурсандӣ аст. Айни ҳол пайи эҷод ҳастам. Сурудҳои нав ба нав ва клипҳои нав ба навор гирифта истодам. Рӯзҳои наздик умедворам, ки